сухан дар бораи ҳуҷҷате меравад ва хатон дидестем ки вазъият айни ҳол чӣ хел мебошад ва барои супоридани грин карта фарқ надорад, дар ҳар куҷое ки бошен мешавад. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Тамошобинони азизу гироми қадр, як информатсияи нава ба маълумоти шумо расонида баъдан ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. ҳатман дар видео лайк монед ва бодиққат бошед. хоб мавзӯи асосии имрӯза оиди як созишномаи нави дигар миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Узбекистон. Душанбеу Тошкан рухсатномаи ҳангоми транзитиро лағв карданд. Чхеле ки хитон медонед, аз Тошкент ба шаҳри Душанбе мисол бидан мошинҳое ки боркашонӣ мекарданд. оиди ҳамин масъала суҳбат мекунем. Аввалан як нафара барои шумо тавсия метиҳам, агар бихоҳед фаҳмидан запрет аз Россия дорен ё ин ки не, ё регистратсияи шумо оригинал ҳаст ё ин ки не, дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp бинависонед, проверкаи запрет ва регистратсия мекунад. хоб мавзӯи асосиро шурӯъ мекунем. сухан дар бораи ҳуҷҷате меравад ки ба истифодаи воситаи нақлиёти сабтшуда дар давлати дигар зимни ҳамлу нақли байналмилалии автомобилӣ ҳуқуқ медиҳад. гузориши транзитии воситаҳои нақлиёти боркаш тавассути қаламрави Тоҷикистон ва Узбекистон бе рухсатнома амалӣ карда мешавад. мошинҳои боркаше ки тавассути ҷумҳурии Тоҷикистон ва Узбекистон мағза убур мекунанд мераванд ба дигар давлатҳо, аз инҷа пас ҳуҷҷати транзитии дигар амал намекунад. яъне ҳуҷҷате ки барои ҳамин мошинҳои боркаш лозим буд, ҳамин ҳуҷҷат аз байн бурда шуд ва инчунин гуфта мешавад ки мувофиқи протоколе ки ба имзо расид, гузариши транзитии воситаҳои нақлиёти боркаш тавассути қаламрави ҳар ду давлат бе рухсатнома амалӣ карда мешавад. низоми нав баъди тасвиби протокол аз ҷониби ҳар ду давлат мавриди амал қарор мегирад, илова намуд вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон. гуфта мешавад ки соли 2018 сол аввалин бор дар бораи алоқаи байналмилалии автомобилӣ як созишномаи миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Узбекистон ба имзо расидагӣ буд ки дар он вақт интиқоли мунтазам ва ғайримунтазами мусофирон ва борҳо байни ду кишвар аз ҷумла тавассути транзит аз қаламрави онҳо рухсатнома талаб карда мешуд ва хушбахтона айни ҳол ана ҳамин рухсатнома аз байн бурда шуд. хоб умедвор ҳастем ки боз дар ояндаҳои наздик созишномаҳои хуб зиёд шидан мегиранд, ба манфиати миллат ва давлат мешаванд. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва саволҳое ки ҳастай ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад ва инчунин доруҳои гиёҳӣ барои табобати меъда, гурда, дил ва биноиши чашм, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. ҳатман муроҷиат кунед. як кас нависонда ассалому алайкум акаи Сорубон, меган авфи муҳоҷиро мешавад. ҳамин гап ягон асос дорад ё ин ки не? дар мавзӯи авфи муҳоҷиро ҳозираш ягон информатсияи нав нест ва хатон дидестем ки вазъият айни ҳол чӣ хел мебошад. як каси дигар нависонда 4 моҳ патент наспоридам. ман бояд чӣ кор кунам? Зарани спасиба. вақте ки шумо 4 моҳ патент наспоридаед, патенти доштагии шумо аллакай аннулировад шидагиест ва вақте ки патент аннулировад мешавад, шумо то 1 сола наметонед ки дигар ҳуҷҷат барои гирифтани патент биспоред. як кас нависондаи салом алайкум ака, визаи Европаро мегиранд гуфтанд, гирифтанд ё ин ки не? не, ҳозираш дар визаи корӣ дода шидагӣ нест, яъне ки барои кору фаъолият кардан ба Европа рафтан ягон информатсия нест. аммо дирӯз гуфтем ки касе ки мехоҳад дар бораи информатсияҳои тарафи Европа мо видео кунем, чунки дар Европа ҳам шаҳрвандои тоҷик ҳастанд ва бисёри нафарҳо дар комментария нависонданд ки дар ин масъалаҳоро ҳам видео кунем, мисол ягон қонуни нав оиди хориҷиён муҳоҷирон дар Европа меброяд, гуфтанд видео кун бифаҳмон. ва худованд розӣ боша, як се рӯзада аллакай шурӯъ мекунем видео кардана дар бораи қонунҳои муҳоҷирон дар тарафи Европа. шумо фақат дастгирӣ кунем бародарон. як кас нависонда дар як видеот хабари бад менависӣ, дар дигариш хуб. товба. хай хабари бад хуба ман нашр намекунам. аввалан и ва дуюмин и ки мо ҳар чизеро гап мезанем, беасос гап намезанем. як кас нависонда мо дар Россия қарор дорем, метавонем грин карт гирем.
вақти пур кардани грин карта давно гузашт. Моҳи октябр буд ё ноябр буд. ҳозир моҳи майда ҷавоби ана ҳамун одамое ки пур кардагӣ буданд ҳамво мегӯянд ки мисол грин картара ғолиб шиданд ё ин ки не. ҳозир спорида намешавад. боз соли оянда ва барои споридани грин карта фарқ надорад. дар ҳар куҷое ки бошед мешавад. як кас нависондаи салом ака. ман 17 солаам. Мешава ба давернус ба Москва равам. аз ман ҳам савол мепурсанд. ҳамира мегуфти пешакӣ раҳмат. ба давернус бале метавонед ки бо давернус ба Федератсияи Русия сафар кунед. яъне падару модари шумо ба номи ягон кас давернус роӣ мекунанд, ҳамун асос мешавад ки шуморо гирифта бо ҳамроҳи худаш бубарад. як кас нависонда ака ман Узбекистон мерам. чанд рӯз вақт дорум 20 сом ака. به رجیستراسیا در جمهوری ازبکستان شهروندان جمهوری تاجیکستان تا 10 شبانه روز حقوق دارند که بسن. خب تماشابینان عزیز و گرامی قدر تا برنامه‌های دیگر خداوند همه ما شما را نگهبان باشد.